Бифармо. Чиз, ҳамин як паём ба Раҳмонов дорум, ака, як паём ба худат. Бифармо. Паёми ман ба Раҳмонов аввал ҳамин гуфтаниам, ки бо статьяи гури Марьяма назанимаву, барои чӣ ки гуфтагие, ки ҳама дар назди қонун як ай. Ман ҳамин гуфтаниам, ки худат қонуна шикасти, Раҳмонов, истеъфо бите, дастота наручника бизан, бира кунҷи тюрьмада бишин. Ана, акай Муҳаммад Иқбол, ҳарчанд тарафдори шумо ҳам бошем, бояд хатогиро бугӯям. Ҳами худат медонӣ, ака, ки жалват ҳами деҳа шидага, деҳаҳо жалват, короче, ҳами кор, бензин қимат шидагай, ҳами кору бори деҳа ҳама ба ҳами хара аспай, рост кору боршона мекунанд. Ҳами як барномада гуфтӣ, ки аз ҳои нарххар гуфтӣ, очахар гуфтӣ, нархи хар дар Тоҷикистон ай мошинда баланд шуда. И айби ман намегӯё, и айби ман намегӯё, ки хитоё харора хӯрдан, киштан, хӯрданшон. Гӯш кун, азизбои, чизи озодаи қили асп гуфтӣ, думи асп гуфтӣ, чӣ гуфтӣ, мардум аспша беруда мерора, мебанда, меояд, думи асп нест дигар. Ҳама намехали ҳоли. Э, бача, и безеб шидаги будастку, вазъият безеб будастку. Илтимос, ӯ озодаро мо қили асп мегем, ӯ тари кор накунем бо ягон касат. Ӯ мо мочахар мегем, ӯ манзурмон нест, ки харора шумо нархошна боло баре. Шумо як тари намедонам. Ӯ мардак мисол ба патинкаш зад президента, кадом президент? Буша зада буданд дар Ирон.